бигалтан намешкана. Моделҳои Honor X9C. Телефонҳо дар Realfon ай 4990 рубл сар мешаванд. Бо як телефони нави дига омадагие ки ҳозир телефона хубиша ба шумо мефаҳмонам ва мегӯм ки ин телефон ай дига телефонҳо чӣ фарқ дорад. Пато ки нав дар магазини Realfon омадагиянд моделҳои Redmi AC. Ин телефона пашти ҳаматон характеристикаш медонед. Дар дохили комплектатсияш блок, кабел, ҳама чиз дорад, ягон чиз дига намехари. Нархи телефон дар магазини Realfon памяти 64 ай 4990 рубл сар мешавад. Бо дига моделҳо омадаган моделҳои буҷетни барои просто так истифода бурдан, моделҳои Tecno Spark Go 1 ва телефонҳои Tecno Spark Go 2 омадаган ки нархҳои инонам ай 5990 рубл сар мешаванд. Телефонҳои Tecno хубиш дар чия ки дар дохили комплектатсия заширная плёнка, чихол, кабел, блок ҳама чиз дорад ва дизайнои телефонро бинед ки телефонҳо чӣ хел дизайн доранд. Ҳам и Tecno Spark Go 2 аст, бо мешавад телефони Tecno Spark Go 1 ки ина ба ҳамаи дизайн инан монандӣ мекунад. Samsung A16 телефонҳои буҷетни дар баъзи моделҳои Samsung A16 ки пато ки охиронаш мондагиай ба чӣ хотир? Барое ки баъди Samsung A16 дига пато ки нав намебиёяд. Ҷои ида Samsung Galaxy A17 мебиёяд. Модели нав чӣ хеле ки дар аввали видео ба шумо гуфтем. Моделҳои Samsung ай ҳама минус шуда, чия ки охили комплект шуда, фақат кабел Type-C ба Type-C мешавад, тамом. Дига ягон чиз дига намешавад. Ну, если что, стекло, чихол, блокша магазини Realfon метавонед ки ба нархи дастрас харидорӣ кунед. Дар инҷа бошад телефонҳои легендарни телефонҳои Tecno Camon Chill Pro омадагие ки ия дар борашам гапам назанем мешавад. Барое ки уже ҳамаи Тоҷикистон, ҳамаи Москва пони медонад ки ин чӣ хел телефон аст. Телефоне аст ки дохили об дар кор мекунад, қатъит гап мезанад, дохили комплект шуда ҳама чиз дорад. Моделҳое ки биғалтан намешканад. Моделҳои Honor X9C. Дохили комплект шуда заширная плёнка, чихол, кабел, блок, скрипка, гарантийни талон, бо 1 сола гарантияи магазини Realfon, бо плюси як сюрпризи дигаи магазини Realfon дорад ки биғалтан намешканад, обда намесӯзад. Дар аловам партоиш може дарам нагира. Хоб, Honor X9C нархи ё арзон буд, бо арзонтар, если что, бо моделҳои игровой агар фуратона, телефонҳои Tecno Power 7 Pro ва телефони Poco X7 Pro. Телефонҳое ҳастанд ки барои навигатор, барои бозӣ, барои доставка ҳамаи корда истифода бурда мешавад. Барое ки ҳам процессоршон бақувватай, Poco боша, и Poco дорони обда бемалол кор мекунад. Ҳисоби комплект боша, дохили комплектшонда ҳама чиз доранд. Нархҳои телефонҳо ҳам арзон шудагиай. Ва дар инҷа боша моделҳои Samsung Galaxy A17 чӣ хел гуфтем, ин телефон нав бромадагиай, где-то якним моҳ ёки як моҳ пеш бромадагиай ва дар магазини Realfon пато ки навш омадагиай ки нархи телефон, нархи ҳозираш ай 14990 рубл сар мешавад. Бо айда памяти пастшон ҳаста ки можед ба нархи 12 ёки 13500 рубл харидорӣ кунед. Телефоне ҳаста ки телефона дизайнша ба дизайнои Samsung Galaxy A26, 36 ба 56 монанд кардагиянд. Дизайн телефонро бинед ки телефон чӣ хел дизайн дорад ва тарзи кор карданашро бинед ки телефон чӣ хел кор мекунад. Экрани телефон 90 Гц Super AMOLED плавни экран кор мекунад ки хеле одати часпидани телефон надорад. Камераи основной телефон боша 50 мегапиксел, фронталная камераш боша 13 мегапиксел мешавад ки хитон бинед качествои видео кардани телефона ки ва дар комментария нависонед ки ба нархи худаш меарзад ёки намеарзад. Samsung Galaxy A17. Процессорш боша Samsung Exynos 1330 мешавад. 4 ба 128, 6 ба 128, 8 ба 128 ва 8 ба 256 мешавад. Ки нархҳои ёра полностью озма подробно гап мезанам ки чӣ хел фаҳмидан мумкин аст. Агар шумо дар ҳамхеле телефонҳо дар кор шуда бошад, адреси мо шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный. Омада наметавонӣ, занг зан, просто мо мегирем, доставка мекунем. Доставка ба тамоми шаҳру областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Нархномаи телефонҳое ки ҳозир ба шумо нишон додам, дар комментария дароен подробнее калонкада нависондагиам. Агар ай нархномаи ҳамаи телефонҳо бохабар шудан хоҳед, телеграм-канали Realfon Москваро пайгирӣ кунед. Дар инҷа боша ай iPhone, Samsung, Honor, Redmi ҳама чиз сар карда то любой намуд чиза ки нарх навош ҳастад. Метавонед ки подробнее хитон пайгирӣ кунед.